владимир Путин раиси ҷумҳурии Русия ки рӯзи 17 сентябр бояд дар ҷаласаи сарони созмони ҳамкориҳои Шанхай ва созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ дар душанбе иштирок мекард, гуфтааст ба Тоҷикистон омадан наметавонад. ӯ рӯзи 14 сентябр дар суҳбати телефонӣ бо президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон қарори худро ба ошкор шудани сирояти коронавирус дар атрофиёнаш пайванд дод. Путин гуфт ночур аст гӯшанишинӣ кунад. Ба навиштаи сомонаи Кремлин вай дар нишастҳо ба таври онлайн иштирок хоҳад кард. Ба қавли намояндагони расмии Русия, Владимир Путин мебоист рӯзи 15 сентябр дар Душанбе омада бо раиси ҷумҳурии Тоҷикистон вомехӯрд ва дуҷониб 20 санади нав аз ҷумла дар бораи нафақаи муҳоҷиронро имзо мекарданд. рӯзи 17 сентябр раҳбарони созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ ва созмони ҳамкориҳои Шанхай бори аввал якҷоя вохӯрда мавзӯи Афғонистонро баррасӣ хоҳанд кард. баъди ба қудрат расидани Толибон дар Афғонистон, мавқеи кишварҳои созмони ҳамкориҳои Шанхай дар ин мавзӯъ мухталиф аст. Ӯзбекистон ва Чин аз ташкили ҳукумати Толибон истиқбол карданд, аммо Тоҷикистон сахт зид аст ва мегӯяд бояд ҳуқуқи ақалиятҳои миллӣ, аз ҷумла тоҷикон дар ҳукумати ояндаи Афғонистон ба назар гирифта шавад.